салом алейкум мардуми ғариби тоҷик. Вақт бисёр аст ки мо бояд документҳоамонро паряда кунем. Барои граница рафтан саҳар насиб боша эфир даем. Бисёр роҳи хуб аст через поезд. ман ҳамаша гап мезанам. ӯ бародару хоҳарое ки гости задагӣ ҳастен, регистратсиятон бучид рост Тоҷикистон 90 рӯз Тоҷикистонда мести. манам тарик кардам. ман гости задагӣ будам 91 рӯз Тоҷикистонда истодам. барои границаи Қазоқистон бисёр бародаро занг задестанд ки соқифаи ай Тоҷикистон даромадан. ҳаст ай тоҷикое ки сари одам 5000 талаб карданд. шуна бачаҳои кӯча мегирифтанд. записшон кунед, рӯй кунед. Прамой дастгоҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон видеообращение мекунем. И дар эфир мебурем, гап мезанем. И хеле ҳаромора сари вақт чорашона дидан дар кор аст. бисёр дидем бачаҳои кӯчаҳое ки мебуромаданд, гапе ки дар кор набуд мезаданд. боло гап мезананд. а имрӯз дар пишти панҷара ҳастанд. мо бояд як ҷояшон дар кор аст. ватсап дар рӯи экран, именно барои границаи Қазоқистон. прамой дастгоҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон видеообращение мекунем ва менависем. як ҷаҳон ташаккур мардуми ғариби тоҷик. документҳоро паряда кардан дар кор аст. ҳагамо эфир даем.